намоз ро дар хона хонӣ аз он шарт аст. дар хона бародарони азиз, агар хонаҳои мову шумо дар шаҳр бошад ва масҷидҳои мову шумо дар шаҳр кушода бошанд ва 5 вақт дар дохилшон азон бошад, дигар дар хонае ки дар шаҳр зиндагӣ мекунад азон ва иқома гуфтан, ин дигар на шарт асту на воҷиб асту дигар на суннат. яъне мо метавонем бидуни ана қомат ё бидуни азон намозҳомонами дарав аллоҳу акбар гуфта оғоз кунем. иҷозат аст вақте ки агар овози азон ё гӯем дар масҷидҳои мо шумо 5 вақт азон гуфта шавад. дигар саволе ки додан, гуфтанд намози шукри вузуро дар кадом вақт хондан мумкин аст? ҳар гоҳе ки шумо таҳорат мекунед, ҳамин се ҳолат набошад: вақте тулӯи офтоб, вақте завол, яъне вақте қиём мегем қиём, ва вақти ғуруб. инҳоро бародаро шумо вақтоша метавонед ки аз ҳамун тариқи интернетӣ шумо ёбед ки вақте тулӯи офтоб камай кадом вақт аст, қиём кай аст ва ғуруб кай аст. ҳамин се ҳолат ҳолати хондани ягон намоз нест. дигар ҳолат дар ҳар гоҳе ки шумо таҳорат кардед, бародарони азиз ва гиромӣ, метавонед ки шумо 2 рукат барои намоз шукри вузутон хонед. дигар гуфтанд, саволе ки дигар додан, гуфтанд бобои ҳоҷӣ хоб бинӣ ки дар каъба ҳастӣ ва пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамон ҷо ҳаст, намози пешинро мехонем, ин чӣ таъбир дорад? ман аслан бародарони азиз чандин борҳо баёнам карда будам ки ман таъбири хоб карда наметавонам, вале иншоаллоҳ ҳар хобе ки агар ба ҳамин тарзе ки ин бародар аст, хоҳар аст баён кардааст, агар бинӣ каъбара хоб бинӣ, бубин масҷида хоб бинӣ, қуръона хоб бинӣ, пайғамбара хоб бинӣ, ин маънои ӯро дорад ки худат одами босаодатӣ, худат одами бобаракатӣ, худат одами бисёр хубӣ, зеро ки дар хоби ҳар кас, бародарону хоҳарони азиз, каъба ва пайғамбари нозанин, масҷид, қуръон, инҳо дар хоби ҳар кас дохил намешавад. чӣ қадар агар одама вуҷудаш тоза бошад, пок бошад, хуб бошад, ин хобҳо дар зеҳни ӯ кас меояд, ин хобҳоро бебинад. барои ҳамин гуфта метавонам ки иншоаллоҳ хоби бисёр муборакай, хоби бисёр хоби хайр аст.